дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар роҳҳои тоҷикистон ҳодисаҳои ба амал омадани садамаҳои нақлиётӣ афзоиш ёфтааст. сели харобиовар дар вилояти Суғд ба 63 хоҷагӣ зарар расонд. дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон комплекси бузурги варзишӣ ифтитоҳ меёбад. оби зулул ба чин маҳсулот содирот мекунад. ҷудокорони тоҷик дар ҷоми Осиё медал гирифтанд. вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон аз афзоиш ёфтани садамаҳои нақлиётӣ дар роҳҳои мамлакат иттилоъ медиҳад. тибқи хабари манбаъ, дар зарфи 6 моҳи соли равон дар роҳҳои мошингарди ҷумҳурӣ 161 садама сабт гардидааст, ки дар он 171 нафар маҷрӯҳ ва 101 нафар ба ҳалокат расиданд. дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта сатҳи садаманокӣ 31%, шумораи фавтидагон 35% ва ҷароҳатбардоштагон 43% зиёд шудааст. ин масъала зимни нишасти матбуотӣ вазорати нақлиёти Тоҷикистон баррасӣ гардид. таъкид шуд, ки таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳои мошингарди ҷумҳурӣ яке аз масъалаҳои рӯзмарра маҳсуб шуда, масъулини вазорат ҷиҳати беҳтар намудани шароити бехатарии ҳаракат дар роҳ бо истифода аз тамоми имконот мунтазам тадбирҳои зарурӣ меандешанд. вале мутаассифона вақтҳои охир ба амал омадани садамаҳо бо сабабҳои гуногун аз қабили бо суръати хеле баланд ба ҳаракат даровардани нақлиёт, хусусан мошинҳои сабукрав, инчунин риоя нагардидани қоидаи ҳаракат дар роҳҳои автомобилгард аз ҷониби ронандагоне, ки чандон таҷрибаи хуби ронандагӣ надоранд ва истифодаи телефонҳои мобилӣ бештар гардидааст. хабар медиҳад Амид Ховар. боришоти шадиди борон боиси омадани сел дар вилояти Суғд гардид. хабар медиҳад дафтари матбуотии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда. ба иттилои манбаъ, сел дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ Урметани ноҳияи Айнӣ омад, ки дар натиҷа роҳҳои маҳаллӣ, иншооти ёрирасон ва биноҳои истиқоматӣ хароб гардиданд. тибқи маълумоти пешакӣ, сел ба 63 хоҷагӣ аз ҷумла 7 бинои истиқоматӣ, 56 иншооти ёрирасон ва қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ қисман зарар расонд омадааст. дар хабари кумитаи ҳолатҳои фавқулодда феълан барои муайян кардани хисорот ва расонидани кӯмак комиссияҳои вилоятӣ ва ноҳиявӣ оид ба вазъияти фавқулодда дар ҷои ҳодиса фаъолият доранд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳамчунин аз омадани сел дар деҳоти Ёрӣ, Лоиқширалӣ ва ҷамоати деҳотӣ Амондараи шаҳри Панҷакент хабар медиҳад. дар натиҷаи омадани сел роҳҳои деҳот ва заминҳои кишоварзӣ зарар диданд. илова бар ин, сел дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ворихи шаҳри Исфара, минтақаҳои Исравшан ва Деваштич низ омадааст. хушбахтона ба хонаҳои аҳолии маҳаллӣ осеб нарасонд. бояд гуфт, ки дирӯз ҳайати кории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз деҳаҳои Роҷ ва Работи ҷамоати деҳоти Амондара, ки бар асари сел зиён дидан, боздид намуд. селе, ки санаи 28 июл омад, хушбахтона талафоти ҷонӣ надошт, вале он роҳу кӯчаҳо, ҷойбор, хатти оби полизию нӯшиданиро хароб намуда, ба чанд хонаи сокинони ин деҳаҳо селоба ворид шуда, қитъаҳои шолизорро пахш намудааст. бо дастури бевоситаи раиси шаҳр барои тоза кардани роҳҳо, техникаи зарурӣ ва сокинони деҳаҳо сафарбар карда шуданд. ҳамчунин аз хонаҳои асл зиёндидаи сокинони ин деҳаҳо дидан намуда, ба мақомоти марбута супориш дода шуд, ки зиёни расида ба деҳаҳо ва майдонҳои кишт ҳисоб карда, масъалаи ба ҷои амн кӯчонидани хонаҳо дар минтақаҳои хавфнок омӯхта, дар навбати аввал барои бо оби нӯшокӣ ва полизӣ таъмин намудани ин деҳаҳо, аз қуму шағал тоза кардани роҳу кӯчаҳо тадбирҳои амалӣ андешта шавад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, бартараф намудани оқибатҳои сел дар ин деҳаҳо идома дорад. дар шаҳре, ки донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон рӯзҳои наздик маҷмӯаи бузурги варзишӣ ифтитоҳ меёбад. дар ин хусус зимни нишасти матбуоти ин муассиса ректори донишгоҳи миллӣ Қобилҷон Хушвақтзода ба хабарнигорон иттилоъ дод. маҷмӯаи варзишӣ барои 20 намуди варзиш сохта шуда, ба омода намудани донишҷӯён ба олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ мусоидат мекунад, гуфт ректори донишгоҳ. иттилоъ дода шуд, ки дар донишгоҳи миллӣ 278 нафар варзишгарон таҳсил намуда. онҳо давоми 6 моҳи охир Тоҷикистонро дар мусобиқоти байналмилалӣ борҳо муаррифӣ намуданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи оби зулол содироти маҳсулотро ба ҷумҳурии мардуми Чин оғоз намуд. дар ин бора зимни шиносои раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода бо фаъолияти корхонаи мазкур иттилоъ дода шуд.
дар корхона коркарди мева ва истеҳсоли афшураҳои гуногун чанд сол аст ки идома дошта нӯшокиҳо бо бренди оби зулул дар хориҷи кишвар низ харидорони зиёд дорад ва 50% маҳсулоти истеҳсолшаванда ба хориҷи мамлакат содирот мешавад. раиси вилояти суғд ба фаъолияти корхона баҳои баланд дода барои дар оянда зиёд намудани ҳаҷми содирот тавсияҳо дод. ҷумҳурии тоҷикистонро дар ҷамъи кушоди осиё дар ҷумҳурии ӯзбекистон беш аз 80 ҷудокори зану мард намояндагӣ карда бархе ба гирифтани нишонҳои ифтихорӣ даст ёфтанд. ба иттилои федератсияи ҷудои тоҷикистон аз ҷумла дар вазни 73 килограмм мақоми аввалро Абубакр Шеров гирифт. дар вазни 66 килограмм мақоми сеюмро ҷудокори тоҷик Илҳомиддин Ҷабборов ва Фазлиддин Садриддинзода касб карданд. илова бар ин Аҳлия Мӯъминова дар вазни 52 килограмм миёни занон низ медали биринҷӣ ба даст овард. маврид ба зикр аст ки дар ҷоми кушоди осиё дар шаҳри Тошканд ҳамчунин навразони тоҷик низ иштирок карданд. ба иттилои кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон дар шаҳри Тошканд 4 паҳлавони навраси тоҷик медали биринҷӣ ба даст оварданд. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.